Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анҳамихел як торт тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст 6 дона тухм, 200 грамм шакар, 100 грамм равған, сгушенка варёнка, разрехи тел, ванилин, какао, маска. Дар кор аст. Дар аввал мо зардиҳои тухмро аз сафедиаш ҷудо мекунем ва сафедиро ба муддати 5 дақиқа лад мезанем. Бо шакар якҷоя карда баъд лад мезанем. Дар охир шакар якҷоя мекунем ва зардиро бошад бо равған, бо 100 грамм равған якҷоя карда лад мезанем. Пас он ба сафедӣ ҳамроҳ карда боз 2 дақиқаи дигар лад мезанем ва кам кам орд андохта мегирем. Дар мобайн мо разрехителро бо орд якҷоя карда лад мезанем. Дар охир бошад какао меандозем ва лад мезанем. Мо дар ин ҷо 1 қошиқ какао истифода бурдем. Ана ҳамин хел дар қолаб гирифта дар тафтон ба муддати 20-25 дақиқа мегузорем. Дар ин ҷо мо қандоб тайёр кардем. ҳоло боша креми дилала тайёр мекунем. Бо хоҳиши худатон метавонед тайёр кунед, он қадар лозим нест. ва дар ин ҷо мо сгушенка варёнка, маска ва ванилинро якҷоя карда лад задем. Аз мо се ана ҳамин хел корж тайёр шуд. Онро гирифта аз болояш каме қандоб мемолем ва крем молида ҳамаро нағзакак мечинем. ин торт хеле торти кремаш бисёр. касе торти кремдорро дӯст медорад, метавонад тайёр кунад. ана ҳамин хел торти мо тайёр шуд. Мо тортро шабона дар яхдон нигоҳ доштем ва ана ҳамин хел тайёр шуд. Ба ҳама иштиёи таом.